салом бинандагони арҷманд. дар ин нашри барнома дар бораи интиқоди гузоришгари Созмони Милали Муттаҳид аз ҳукми зиндони 9 ҳомии ҳуқуқ дар Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти тоҷик маҳкум шудани амали қуръонсӯзӣ дар Аврупои Шимолӣ, афзоиши рекордии доду гирифтҳои молу коло миёни Тоҷикистону Чин, баррасии масоили Афғонистон дар мулоқоти дипломатҳои амрикоӣ ва Осиёи марказӣ ва хабарҳои дигар мегӯем. бархурдҳои вазнин миёни нирӯҳои Русия ва Украина дар ҷабҳаи муқовимат шиддат гирифтанд ва зоҳиран дар минтақаи ҷанубии Запорожья нирӯҳои украинӣ ба пешрафте ноил мешаванд. Ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина мегӯяд, дар 24 соати гузашта дар минтақаи Лимани вилояти Донецк сарбозони украинӣ камаш 30 ҳамлаи Русияро хунсо карданд. Ситод мегӯяд, дар самти шаҳрҳои Бахмут ва Авдеевкаи вилояти Донецк низ ҳамлаҳои Русия ба ақиб партофта шуданд. Шоми дирӯз президенти Украина Владимир Зеленский хабар дод, ки сарбозони кишвараш деҳаи Старомайорскии вилояти Донецкро озод карданд. гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба вазъи ҳомиёни ҳуқуқ аз қазияҳои зиндоникунии 9 журналист ва ҳомии ҳуқуқ дар Тоҷикистон ба шиддат интиқод карда, ҳукми ҳар яки онҳо ва далелҳои ба ҷавобгарӣ кашидани онҳоро зери шубҳа бурдааст. Мэри Лолор ва тими дигари мутахассисони ҳуқуқи байналмилалӣ дар натиҷагирӣ аз сафари моҳи декабри соли 2022-яшон ба Тоҷикистон гузориши худро ба раҳбарият ирсол карданд. матни он аз моҳи май тоза дастраси умум гардид. дар ин гузориш бо ҷузъиёти тамом қазияҳои ҳабсу ҳукмҳои додгоҳӣ ва шароити нигаҳдорӣ дар зиндони Далери Имомалӣ, Абдулло Ғурбатӣ, Завқибеки Саидаминӣ, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, Абдулмаҷид Ризоев, Улфатхоним Мамадшоева, Манучер Холиқназаров, Фаромӯз Иргашев ва Хушрӯз Ҷумаев мавриди таҳқиқ қарор дода шудааст. гузоришгари вижа дар ҳамаи ин парвандаҳо ба ҳолатҳои фаровони поймолшавии ҳуқуқи инсон, қонунҳои Тоҷикистон ва муқаррароти байналмилалӣ, дар бархе ҳолатҳо роҳ ёфтани шиканҷаву бадрафторӣ ва дар аксар ҳолатҳо дучори беморӣ ва бидуни ёрии зарурии тиббӣ мондани маҳкумшудаҳо таъкид мекунад. ҳамаи ин парвандаҳоро гузориш чун намунаҳои хеле бади саркӯби озодии баён ва садои мунаққидон дар Тоҷикистон интиқод карда ба баргузории мурофиаҳои бозу мунсифона даъват намудааст. дар Тоҷикистон амали қуръонсӯзиро маҳкум карданд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, поймолкунии Қуръони маҷид эҳсосоти ҳама мусалмонони ҷаҳонро таҳқир мекунад ва боиси эҷоди ихтилоф дар ҷомеа ва баҳонае барои низоъҳои байни мазҳабӣ мешавад. қаблан президенти Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ҳам қуръонсӯзӣ дар Аврупои Шимолиро маҳкум карда буд. рӯзи 24 июл дар Копенгагени Дания ду узви гурӯҳи миллатгарои патриотҳои Дания назди бинои сафорати Ироқ Қуръонро оташ заданд. панҷшанбеи гузашта низ гурӯҳе аз фаъолон ин корро дар назди сафорати Ироқ анҷом дода парчами Ироқро зерипо кард. вазорати корҳои хориҷии Дания оташ задани Қуръонро бефаҳмӣ ва тавҳин ба муқаддасот номид ва миллатгароҳоро маҳкум кард. ҳамзамон ин вазорат гуфт, ки оташ задани адабиёти динӣ бино ба қонунгузории Дания ҷиноят ба ҳисоб намеравад. чанде аз кишварҳои дигари мусалмоннишин низ иқдомҳои қуръонсӯзиро маҳкум карданд. طالبان افغانستان امیدوارند که در مکالمه نوبتی آنها با ایالات متحده آمریکا بیکار شدن تحریم‌ها و باز شدن حساب‌های بانک مرکزی و هم از فهرست سیاه سازمان ملل متحد بیرون شدن اسم آنها بررسی می‌شود. قرار است هفته جاری در دوحه قطر هیئت به رهبری توم وست، نماینده ویژه ایالات متحده آمریکا به افغانستان، با نمایندگان مأموریت طالبان دیدار و گفتگو می‌کند. در این سفر اینچنین رینا امیری فرستاده ویژه به مسائل زنان و دختران و مسائل حقوقی بشر در افغانستان حضور خواهد داشت.
раҳбари ҳайати толибонро амирхон муттақӣ ба уҳда мегирад. департаменти давлатӣ гуфт мақомоти амрикоӣ бо толибон ва технократҳои касбӣ дидору гуфтугӯ мекунанд ва ба масоили кӯмаки башарӣ ба Афғонистон, эътидоли иқтисодӣ, муносибати одилона ва шоиста бо ҳамаи афғонистониҳо аз ҷумла занону духтарон, масоили амниятӣ, мубориза бо қочоқи маводи мухаддир бартарӣ дода мешавад. ин мулоқот дар ҳолест ки дирӯз дар Қазоқистон Том Вест ва Рино Амирӣ бо намояндагони вазоратҳои хориҷӣ кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон дидору гуфтугӯ карданд. хадамоти гумруки Чин доду гирифти молу коло миёни Чин ва Тоҷикистонро дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ рекордӣ номида навиштааст ки афзоиш наздик ба 85%ро ташкил дода то беш аз $2 миллиард расидааст. аз ин миқдор наздики $1 миллиард 960 миллион содирот ва $152 миллион воридот ташкил додааст. дар маҷмӯъ ҳаҷми доду гирифтҳои молу коло миёни Чин ва кишварҳои Осиёи марказӣ дар 6 моҳи аввали соли 2023 $13.5 миллиард ташкил додааст. ва ҳоло қурби асъор барои имрӯз аз рӯи нишондодҳои Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русӣ имрӯз каме поинтар омада 120 сомонию 70 дирам, $1 амрикоӣ мисли дирӯз 10 сомонию 91 дирам ва 1 евро 12 сомонию 8 дирам таъин шудааст. ин буд чанд хабари муҳими соат. 4 соат баъд шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлилии ахбори Озодӣ даъват мекунем. рӯзи хуб.